15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба ноҳияи Вахш ташриф оварданд. Ҳадафи сафари сарвари давлат ба ноҳияи Вахш шиносоӣ бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ ва барқарорсозии оқибатҳои офати табиӣ дар минтақаҳои зарардидаи ноҳия мебошад. Боздиди президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз мавзеъҳои осебдидаи деҳаи иттифоқи деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон оғоз шуд. Сарвари давлат аз рафти корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва ҷараёни корҳои сохтмонии хонаҳои истиқоматии оилаҳои зарардида шинос шуда бо сокинон суҳбату мулоқоти озоду самимӣ анҷом доданд. Ёдовар мешавем ки субҳи 11 май соли 2021 бар асари боридани боронҳои бо шиддати пайдарпай ва омадани сел ба хоҷагиҳои ноҳияи Вахш аз ҷумла деҳоти Машъал, 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон ва Ваҳдат хисороти калони иқтисодӣ расида. Дар натиҷа 41 манзили истиқоматӣ пурра, 30 хона қисман, 130 иншооти ёрирасони хоҷагиҳо, 8 адад пул, 10 километр роҳҳои автомобилгард ва майдони 1933 гектар зироатҳои кишоварзӣ хароб гардид. Мутаассифона ин ҳодиса боиси як талафоти ҷонӣ шуд. Маҷмӯъ зарари умумии расонидаи офати табиӣ 22 миллиону 711 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Зимни мулоқоту суҳбатҳо бо мардуми зарардида сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз аҳолӣ даъват намуданд ки ҳеҷ гоҳ роҳафтода набошанд ва онҳоро бовар кунонданд ки то моҳи сентябри соли равон тамоми хонаҳои вайроншуда пурра барқарор карда мешаванд. Ҳамчунин вазорату идораҳо ва сохторҳои марбута ки дар барқарорсозии манзилҳои истиқоматии шаҳрвандони осебдида ва бартараф намудани офати табиӣ масъул шуданд, муаззаф гардиданд ки ҷараёни корҳои сохтмониро зери назорати қатъӣ қарор дода ҳар ҳафта ба роҳбари давлат аз натиҷаи он ҳисобот пешниҳод намоянд. дар ҳамин ҷо пешвои муаззами миллат дастур доданд ки дар муҳлати муқарраргардидаи барқарорсозии хонаҳои истиқоматӣ ҳамчунин барои сокинони ин деҳот як маркази саломатӣ низ бунёд карда шавад. мавриди зикри хос аст ки бо мақсади бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва аз навсозии хонаҳои истиқоматӣ аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ғамхориҳо зоҳир гардида ҷараёни корҳои бунёдкориву ободонӣ зери таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат қарор доранд. аз ин амалҳои башардӯстонаи роҳбарияти олии кишвар мардуми зарардидаи деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон, Ваҳдат ва Машъали ноҳияи Вахш изҳори хушнудӣ намуда ҷиҳати дастгирӣ ва расонидани кӯмакҳои инсондӯстона ба пешвои муаззами миллат изҳори сипосу миннатдорӣ баён намуданд.